Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳама касасозен хубен духтарако барашкои мрамри омадаи ҳам хефасонак нархошона арзон карем 3 метрш духтарако 210 сомонӣ нархи дона ҳай касе обтоби мегирад боячи арзон мекунем диден хушруги материала духтарако вавай ҳамаш сангошон хамилёни тоза духтаро аҷоибот качество доставка хоҳем дар WhatsApp метавонед нависен доставка ба тамоми шаҳри Россия дохили Тоҷикистон низ дорем духтарако на духтаро нигоҳ кунед фасонишон ай чанд расветка ини сабз жда намудаз нишон мечим тагиш сиёҳ дорем тагиш сабз ис строчкон бахт несте строчкон бахта ира бинен духтарако ина молочный свет не президент и барои духтарако ёш беҳади бадхушрувай молочниш 3 метрш 210 сомон духтарако аҷоибот хушру материалакошон як чизе ҳаст ки шушта мепӯшен ягон чи намешаванд духтаро садни 150% гарантия дар материало надаран ягон чи намеша хулоса гул майда чанд ҳамаш духтарако ина игра аз нароз виша бинен духтаро бо ишин вообще необычный бадрости гап аҷоибот 3 метрш 210 сомон духтарако бо расветка дора духтарони рангора бинен чи хушрӯ сангошон тигр задаги духтаро фаҳмидед баъд қуллабшон беҳад наздикай баъзе дома меган мо дидем дар бозор 190 сомон 200 сомон резинка конечно 4 та санг даҷа 4 та даҷа боша хеле 150 сомон меарзад иё ваҷи санга духтаро нигоҳ кунед хушрӯгишона дидем бардо якай аҷоиб фасон духтарако як ранги нишон метиём бинед духтарако бо як ранги фасони дига нигоҳ кунед ишам необычный барои модарако аҷоиб хушро диден фасонишон духтаро сер санган ягонташ камсан неста ина духтаро иша бинен чихе хушрӯай аҷоиботашай и расветкои наван духтаро ина бинен иша аи се расветкай диден духтаро 3-4 расветка ина зард дорад сабз молочный сиёҳшам бинен духтаро бовар кун гарини необычный мана и чангир чизе часпидеша ина духтарако 3 метри ҳамаш 210 сомон